Assalamu alaikum, tamoşabinoni muhtaram. Vayna kim ruz? Ruzi cuma, vamo boşumu boz. Dar barnoma vaman ba savolhoi şumu cevap hoan guft. Bisyor savolo baman dar mavzui kayk şoda şudani sarhat bayni Federatsiya Rossiya va Cumhuriyeti Tojikiston vorit şudan. Va başımı guftani astam ki to holo malum nes ki kay sarhadi bayni Cumhuriyeti Tojikiston va Federatsiya Rossiya кушода мешавад. Ҳарчанд ки чиштар ки мо маълумот дорем, якчанд маротиба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳукумати Федератсияи Россия бо мактуб муроҷиат кардааст ки тарафи Ҷумҳурии Тоҷикистон омода ҳаст ки ҳар лаҳза сарҳадро кушояд то парвозҳои оғоз гарданд. Аммо аз тарафи ҳукумати Федератсияи Россия то ҳол ягон ҷавоб нест ва шояд онҳо то соли нав сарҳадро бо Ҷумҳурии Тоҷикистон накушоянд. Ва барои ҳамин интизор мешавем ки федерация ҳукумати Федератсияи Россия тасмим гирад то сарҳадро бо ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон кушояд. Акнун ба саволҳое мегузарем ки ба ман ворид карда шудам. Ба ман як тамошобин ё ки шунавандаи барномаи мо Боря F2 муроҷиат карда ва савол додааст ки Салом алек, брат. Барои чӣ ма патент кӣ рафтем, мара депортатсия задан 10 сола. Статья 26, пункт 1. Мумкин е буфаҳмонӣ. Дар ҳақиқатан бисёр шаҳрвандони мо меранд ба МФЦ Сахарова ҳуҷҷат меспоранд ва дар вақти гирифтани патент маълум мешавад ки онҳо депортатсия доранд. Ва чӣ ки аз ин мактуб огоҳ шудем, ин ҳамшаҳри мо, ҳамватани мо бо номи Боря, ки бо моддаи 26 қисми 1 депортатсия шудааст. Як чизро қайд карда ҳастам ки ҳама асосҳо барои қабули қарор дар бораи маъни вуруд ё номатлуб будани шаҳрванди хориҷӣ дар Русия бо моддаи 26 ва 27 қонуни федералии Россия дар бораи тартиби баромадан ва ворид шудан ба Федератсияи Россия тасдиқ ва номбар карда шудаанд. Моддаи 26 ва моддаи 27 ин қонун пайваста исло мешаванд ва заминаи маъни вуруд ҳамасола афзоиш меёбад ва барои ҳамин бояд нисбати ин модда ва нисбати тасмимҳое ки вурудшавии шаҳрвандони хориҷиро ба Федератсияи Россия манъ мекунад огоҳ шудан дар кор мебошад. Сабаби маъни вуруд дар огоҳинома қайд карда мешавад ва ин огоҳинома ба шаҳрвандони хориҷӣ дар сарҳад, вақте ки онҳо сарҳадро Федератсияи Россияро тарк мекунанд, ба онҳо дода мешавад, ё ки шаҳрвандоне ки аз ин огоҳ нестанд, дар вақти ворид шудан ба онҳо дар сарҳад дода мешавад. Ё ин ки дар вақти гирифтани патент, агар ҳар як шаҳрванд гӯем ки буду бошдю дар ҳудуди Федератсияи Россия манъ карда шуда бошад, ин гуна маълумотнома дода мешавад. Сабаби иҷозати вуруд дар шакли истинзод ба қонун мебошад. Моддаи 26 банди 1 қонуни мазкур шуда ин вайрон кардани тартиби убури сарҳад мебошад. Яъне агар шумо бо ин модда тартиби буду бошад дар ҳудуди Федератсияи Россия манъ кунед, муҳлати манъ кардан, яъне муҳлаташ муайян карда нашудааст. Чӣ тавр? Ман ба шумо мефаҳмонам. Вақте шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ворид мешавад ва ӯ қонуни буди бошди онро ҳамин талаботи моддаи банди 1 моддаи 26-ро вайрон мекунад, дар ҳолати ислоҳ шудани ин қонун вайрон кунӣ ба ӯ иҷозат дода мешавад ки ӯ ба ҳудуди Федератсияи Россия дарояд. Масалан, чӣтар ки мо медонем, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, мо ки меҳмондӯст ҳастем ва хеш табуронро бисёр дӯст медорем, дар вақти сафар кардан кӯшиш мекунем ягон савғоти ба хешу табурони худ барем. Ва вақте ки мо аз сарҳад мегузарем, масалан, агар мо 10 кило, гӯем ки зардолуи хушк бо худ дошта бошем, аммо қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон 10 кило зардолуи хушкро бо худ даровардан ба ҳудуди Федератсия манъ кардааст, ба шумо ворид намешавад то лаҳзае ки шумо ин камбудиро ислоҳ кунед. Яъне 5 кило зиёдатӣ ки мумкин нест шумо бо худ баред,
то вақт ки онро шумо нобуд накунед ё ки ба мақомоти дахдор насупоред на шуморо ба ворид шудан ба ҳудуди федератсия россия ман мекунанд яъне ки шумо 5 килои зардолу хушро агар нобуд кунед ё ки нес кунед бо 5 килои боқимондааш ба шумо иҷозат медиҳад ки шумо ба ҳудуди федератсия россия дароед лекин аз мактуби ҳамватанамон боря маълум мешавад ки ӯ дар асоси моддаи 26 ба ӯ манъ карда шудааст ворид шудан ба ҳудуди федератсия россия ба муҳлати 10 сол як чизро мехоҳам қайд кунам ки шояд борад дар ин ҷо камтар ё нодуруст фаҳмидааст ё ки ба ӯ нодуруст фаҳмоданд ман фикр мекунам ки ӯ бо қисми 1 моддаи 26 не бо қисми 4 ин модда ба ӯ ба дар ҳудуди федератсия россия буданашро манъ карданд моддаи 4 ин вайронкунии ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ яъне дар 3 сол 2 ё зиёда бор шумо ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дошта бошед протокол шуда бошед ва ҷарима карда шуда бошед шумо метавонед буду бошти шумо дар ҳудуди федератсияи россия манъ карда шуда яке ба шумо запрет монда бошанд бисёр шаҳрвандони мо бо ин модда бисёртар он шаҳрвандони ҷарима карда мешаванд ки дар ҳудуди федератсия россия бо ронандагӣ машғул мебошанд яъне бисёри онҳо бо такси ҳай мекунанд ё ки мошини шахсӣ дошта бошанд ҳай мекунанд ва чӣ таре ки мо медонем шаҳри москва пур аз камераҳо мебошанд ва шаҳрвандони мо чӣ кор мекунанд регистратсия доранд регистратсияшон дар як адрес не ки худашон дар як адреси дига зиндагӣ мекунанд дар ин ҳолатҳо вақте ки камераҳо ҳолати қоидавайронкунии онҳоро сабт мекунад ин протокол тартиб дода мешавад ва ин протокол ба адресе ки дар ӯ регистратсия шудааст ва дар база гӯё мебошад ба ҳамон ҷо ворид карда мешавад аммо ӯ дар он ҷо зиндагӣ намекунад ва аз ин протокол ва аз ин гӯем ҷарима огоҳ надорад аммо пас аз муҳлати муайян аз вақте ки ҷарима пардохт карда намешавад мақомоти дахдо ин шаҳрвандро гӯем ки запрет мезанад ва вақте ки ё ки патенти ӯ срокаш буд мешавад ё ки патента нав кардан мешавад ва ӯ ба сахарова мерад дар сахарова дар вақти гирифтани патент ба ӯ маълумотнома медиҳанд ки ӯ запрет шудааст ва ӯ бояд ҳудуди федератсияи россияро тарк намояд аз ҳамин сабаб ман ба шумо як маслиҳат медиҳам ки хусусан ба он шаҳрвандони мо ки дар федератсияи россия бо ронандагӣ машғул мебошанд пеш аз сахарова рафтан худатонро як санҷида бинед ҳаст ки через база мешавад санҷида дидан ки шумо запрет монда шудааст ё не чунки вақте шумо сахарова меравед 10-15 000 рубл барои гирифтани патент сарф мекунед аммо дар вақти гирифтани патентро ба шумо намедиҳанд чунки шумо запрет доред ва аз ҳамин сабаб кӯшиш кунед ки шахсан он шаҳрвандоне ки бо гӯем ки ронандагӣ машғул мебошанд такси мезананд ё ки мошини шахсӣ доранд ва дар вақти патентгирӣ кӯшиш кунед ки пеш аз рафта супордану гирифтан муайян кунед ки шумо запрет доред ё не саволи дуюмро ба ман Расулов Фозилҷон равон карда ва пурсидааст ки салом алейкум ва раҳматуллоҳ ака ман РВП дорам падарам дар Русия таваллуд шудаанд лекин шаҳрванди Тоҷикистон мебошад оё ман метавонам госпрограммаи переселения супорам Фозилҷон бале шумо метавонед қонунгузори ба шумо инро манъ накардааст шумо ҳуқуқ доред ки ҳама ҳуҷҷатҳое ки барои госпрограммаи переселения гӯем ки талаб мекунад онро ҷамъ намуда ба мақомоти дахдол супоред не ки як шарт дар ин ҷо аст ки агар шумо дар федератсияи россия бошед дар ягон шаҳри федератсияи россия шумо барои бо ин программа ворид шудан ба ин программа шумо бояд дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон бошед ва ба шуъбае гӯем ки миграсиони службае ки дар ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият менамояд миграсиони службаи федератсияи россия ба он ҷо рафта ин ҳуҷҷатҳоро супоред ва онҳо ҳуҷҷатҳои шуморо санҷида мебуранд ва агар шумо ба ин талаботи гӯем ки переселения ҷавобгӯ бошед ҳатман шуморо ба ин программа ҳуқуқ доред метавонед ҳуҷҷатотонро ҷамъ карда ба ин программа супоред
Саволи сеюм аз Нуриддин Аҳмадов омадааст ва савол чунин мебошад. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ ака, як савол дорам. Илтимос ҷавобша гардонед. Ман кати оилаам ахди никоҳамро қатъ кардем ва мо ду писар дорем. Писари калонием 5 солаи 2 моҳа шид ва писари хурдиам 3 сола. Писари калониям бисёр ба очаи ма унс гирифтай вақте дар як мо як бор миёрмш хона гиря карда меша ки мара набарен мара мезанан уҷада рости қисса дароз дил беҳад ба фарзандонам месузад ба хотире ки дар он ҷо зиндагӣ кардан намехоҳанд илтимос то кадом дараҷа ҳуқуқҳои кӯдакро мегуфтед ба ман дӯстам Нуриддин ба шумо гуфтани ҳастам ба ин саволатон чунин ҷавоб медиҳам ки ҳуқуқи кӯдак дар ҳолати талоқ бо кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон танзим карда мешавад агар шумо дар ҳудуди федератсияи россия зиндагӣ мекарда бошед бо оилаатон ва фарзандонатон ҳуқуқи кӯдакро гӯем бо кодекси оилаи федератсияи россия танзим карда шудааст қонун ҳимояи кӯдакро ҳатто дар марҳилае ки волидон дар бораи бекор кардани издивоҷ қарор медиҳанд вақте пешбинӣ намудааст ҳамин тавр тибқи кодекси оилаи талоқ дар суд сурат мегирад агар шумо фарзандони ноболиғ аз мактуби шумо маълум мегардад ки фарзандони шумо ноболиғ мегардад ва бекор кардани ахди никоҳ дар ин ҳолатҳо дар суд ахди никоҳ бекор карда мешавад аммо читар ки аз мактуб маълум мешавад шумо аллакай аз оилаатон ахди никоҳатон бекор карда шудааст қонунгузории тоҷикистон ва аз он ҷумла қонунгузории федератсияи россия се ҳуқуқи асосии кӯдакро пешбинӣ кардааст якум ин ҳуқуқ ба манзил яъне ҷои истиқомати кӯдакон дар сурати аз ҳама ҷудо шудани волидайнон бо волидайнон мувофиқа карда мешавад яъне шумо бо оилаатон бояд ҷои зисти фарзандонатонро худатон ҳал намоед дар сурати набудани созиш агар шумо натонед ба як созиш омадан байни волидон ин масъаларо суд ҳал мекунад яъне шумо бо ариза барои муайян намудани ҷои зисти фарзандон ба суд муроҷиат мекунед ва инро суд муайян мекунад ки фарзандон бо ки мемонад бо падар ё бо модар дар ин ҳолат дар баробаре ки вақте шумо бо ариза ба суд муроҷиат мекунед суд ба ҳар як падару модар бародарон ва хоҳарони дилбастагии кӯдак синну сол ахлоқ ва сифатҳои дигари шахсии волидайн муносибати байни ҳар як падару модар ва фарзанд имконияти фароҳам овардани шароитро барои кӯдак барои тарбияи ва рушди он машғулият ҷадвали кории волиданонро вазъи молиявӣ ва оилавии волидон ва дигар ҳолатҳоро ба назар мегирад ҳами ҳаминро ба назар гирифта суд ҷои истиқомати фарзандонро муайян менамояд дуюм ҳуқуқ ҳуқуқи кӯдак ин ҳуқуқи муошират мебошад ҳуқуқи муошират падару модаре ки кӯдак бо ӯ зиндагӣ мекунад набояд ба муоширати кӯдак бо волидайни дигар тараф яъне дар ҳолати ҳозира бо шумо халал расонад агар чунин муошират ба солимии ҷисмонӣ ва рӯҳии кӯдак рушди ахлоқии ӯ зарар расонад дар ин ҳолат волидайн метавонад ин муоширатро гӯем ки қатъ намояд не ки читар ки ман гуфтам бояд асос дошта бошад бобо бибӣ бародарон хоҳарон ва дигар хешовандони кӯдакам ҳуқуқи муошират доштани бо кӯдакро доранд агар онҳо гӯем ки ин кӯдакро диданӣ хоҳанд бо ӯ муошират кардан хоҳанд волидайне ки кӯдак бо ӯ зиндагӣ мекунад ҳуқуқи манъ кардани чунин муоширатро надорад ва сеюм ҳуқуқ ин ҳуқуқи анво яъне кӯдак ҳуқуқ дорад аз волидайн ва дигар аъзони оила дастгирӣ гирад маблағҳое ки ба кӯдак ҳамчун алимент на фақат
کمک پولی ها در اختیار والدین گویا که شخصی که اونا رو با شخصی هستن که والدین رو ایواز میکنن میباشند و از جانب اونها برای نگاه بی و این مبلغ باید از جانب پدر گویا که والدین یا که خش تبر که فرزند در نگاه بی میشد این مبلغ باید به همین کودک گویا که صرف و خرج کرده شود. کودک همچون با مالکیتی گویم که مالکیت که با او توفه کرده می شود، مالکیت که او همچون میراث قبول میکند، این مالکیت مالکیت شخصی او می باشد و خود او با این مالکیت می تواند مالکیت خود این کودک می باشد. در حالتی که شما در مکتوبتون نویسید که کودک می گوید که در اونجا مرا می زنند، در این حالت اگر در حقیقت کودک رو زنند و در کبوتی باشد یا که اگر گویم که نشانه های امیل اتکو باشد، شما میتونید با مقامات گویم که با شعبه گویم که با شعبه حمایه کودکان حقوق کودکان در حکومت هر یک در هر ناحیه گویم که در مقامات اجرایی شعبه اوید حمایه حقوق کودک میشد با آنجا مراجعه نمایید. در حالتی که اگر این گویم که لاتوکوب از طرف والدین تصدیق گردد، شما میتونید با قراری همین شعبه یا که با قراری سود گویم که جای زیستی کودک رو با خود معاین نمایید و کودک رو گویم از آن والدینی که کودک رو میزند گرفته به تربیه خود گیرید. اما در این حالت شما باید این رو اثبات کنید، یعنی گویم که با سخن کودکی من رو در آنجا میزنند یا که جنگ میکنند، این کار گویم که بود کردن نمی شود و برای همین در این حالت اساس و دلیل درکار که کودک در این خانه از طرف والدین یا که خیش تباری والدین لاتوکوب یا که نسبت او شکنجه روا دیدن می شود اثبات کنید. تماشاگران محترم، امروز من به همین سه سوال جواب دادم و کوشش میکنم که هرچی زودتر بسیارتر به سوالتون جواب دهم. از شما خواهش میکنم فعال باشید و سوال های خود رو گویم که در زیر این نوار و در گویم که شبکه اجتماعی فیسبوک با من نویسید. خدا حافظ تا برنامه دیگر.